در واقع در سال اول سال جاری واردات گندم و ولایت سوخت نسبت به سال سپری گردیده 84.7% سال گذشته را تشکیل داده است. یعنی اگر سال گذشته 421,339 تن گندم و ولایت وارد شده باشد، امسال این نشان دهنده به 356 از 10,000 تن را تشکیل داده است. воридоти гандум ба вилояти суғ давоми 6 моҳи соли равон кам гардидааст. ин таҳлил аз рӯи маълумоти масъулини сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта дарҷ гардидааст ба даст омад. омили мазкур боиси боло рафтани арзиши орд шудааст. вазъи номусоиди давлатҳои истеҳсолкунандаи гандум боиси дар бозорҳои ҷаҳон боло рафтани ин намуд маҳсулот гардидааст. ин нуктаро масъулини риёсати минтақавии рушди иқтисод ва савдо дар вилояти суғд низ ta'kid namudанд. Mol mahsulotları ki geçta bolorovi on yani imroz narxi on dide meşvad in or çakad ravan mebuşad ki bevosita ad mo mahsulotları varidoti mebuşad. Şunun ki amagon malum bas masalan yak mo qav narxi yak linge yak halta ol to yak siyaseti şahsıvan somoni var geldi. Şunun ki dar bozorgoyi yani Jahon polo gardinin narxi gandum to $420 baromadı بود. İmroz narxi on to $340 forma dar bozor alkay to $320 to $320 somo to $330 somo yak arzishi yak halta or yani barobar garda. воридоту содироти маҳсулоти гуногун ва болоравии арзиши маҳсулоти хӯрока дар бозорҳо зимни нишасти матбуотии 4 ниҳоди давлатӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. аз рӯи нишондиҳандаҳои омурӣ содироти маҳсулоти кишоварзӣ махсусан сабзавот дар ин давра аз вилояти суғд 66477 тоннаро ташкил медиҳад. аз ин шумора 61730 тоннааш пиёз мебошад. содироти пиёзи барвақтӣ давоми 6 моҳи соли равон дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта зиёда аз 10 тонна кам гардидааст. аммо содироти дигар намуд маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ бештар шудааст. пиёзи хушккарда имсол содирот карда нашудааст. оли вақташ нест. сабзӣ 43 баробар содирот шудааст аз вилоятлакай. агар соли гузашта 73 тонна доштагар имсол аллакай ин нишондиҳанда ба 3168 тонна расонида шудааст. меваи хушк агар дар соли гузашта 11862 тонна содирот шуда бошад, имсол 18679 тонна содирот карда шудааст ки 1,6 баробарро ташкил медиҳад. зардолуи хушк агар дар соли гузашта 6777 тонна содирот шуда бошад, ин нишондиҳанда имсол ба 7612 тонна расонида шудааст ки 112,3% ташкил медиҳад. олуи хушккарда 43,3 тоннаро дар соли 2021 январ-июни соли 2021 ташкил медод. ин нишондиҳанда дар соли ҳисоботӣ бошад ба 334,1 тонна расонида шудааст ки ин 7,7 баробарро ташкил медиҳад. ангури хушккарда яъне мавиз агар дар соли гузашта 124,6 тонна ташкил дода бошад, агар имсол ин нишондиҳанда ба 1608 тонна расонида шудааст ки ин нишондиҳанда 8,1 баробар зиёд шудааст. як моҳи охир нархи 1 килограмм пиёз дар бозорҳои марказии вилоят ба 8 сомонӣ баробар шуд. мутахассисон омили асосии онро ба кам гардидани кишти ин намуд маҳсулот арзёбӣ намуданд. зеро боронгариҳои баҳори имсола боиси он шуд ки кишоварзон натавонистанд мавсими киштро саривақт ба охир расонанд. инчунин боло рафтани арзиши нуриҳои минералӣ ва маводи сӯзишворӣ таъсири худро расонидааст. дар моҳҳои март паст намудани подавои паст кардани бодаҳо ва яъне дер гаштани яъне пиёз онҳо яъне маълумот пешниҳод карда истоданд ки рӯзҳои наздик ин барқарор мегардад. чунонки бино ба маълумоти кишоварзон дар давоми яъне дар соли 2022 дар ҳамаи шахсҳои хоҷагидорӣ 3865 гектар пиёз кишт карда шуда, то 1 июл аз он 949 гектараш яъне гун доштанд. به این حساب 31,262 تonna حاصل گذاشته شده است و میدان باقی مانده 2916 گکتار بوده. یعنی حاصل انتظاری نزدیک 120,000 تonna یعنی پیاز است. علاقه گذاشتن آن از ماه آگوست پوره یعنی آغاز شد.
оид ба рушди иқтисоду савдо, сармоягузориву амволи давлатӣ, молияву нишондиҳандаҳои оморӣ зимни нишасти матбуотӣ ин 4 ниҳоди давлатӣ баррасӣ шуд. қайд гардид ки дар ин давра нишондиҳандаҳои кӯтоҳмуддати рушди минтақа дар вилоят дар ҷанбасти нимсола ба 12 миллиарду 506,1 миллион сомонӣ баробар гардида суръати афзоиш 137% ташкил медиҳад. гузориши уғлои раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.